аз Faberlic бор мехарам, оё ҳаром аст? Команда надорам, лекин баъзе чизҳояшро мефурӯшам. Бисмиллаҳ валҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳи аммо баъд. албатта кор кардан дар ширкати Faberlic ва амсоли он мисли ширкати Атоми ва ғайра аз он ҷиҳате ки қоидаҳои хариду фурӯши шаръӣ дар чунин ширкатҳо ки риоя намешавад, кор кардану фоида ба даст овардан дар чунин ширкатҳо ҳаром ва ноҷоиз аст. дар ин бобат чанд наворе ҳам гузоштаем ки сабабҳои ҳаром буданашро бо тафсил баён кардаем. алҳамдулиллоҳ. силкаашро дар зери ҳамин навор мегузорем, ҳатман даромада тамошо кунед. аммо масъала инҷо чунин аст ки оё мо метавонем аз чунин ширкатҳо барои худамон бор харидорӣ кунем ё харида ба дигарон фурӯшем? албатта агар чӣ гунае ки бозор рафта бе ягон шарту қайд, бе регистратсия бор мехарем, агар ҳамин тавр харидорӣ кунем, ба шарте ҷоиз аст ки боре ки мехарем истифодаи он дар шариат ҳалол бошад ва зараровар набошад. на худ команда дошта бошем ва на дар командаи дигаре шарик бошем. зеро дар командаи дигаре будан ҳам ёрӣ додан ба кори ҳаром мешавад ки худ гуноҳ аст. чӣ тавре ки баъзеҳо мегӯянд ман команда надорам, фақат регистратсия дорам ва барои худам бор мехарам. албатта ки шумо вақте бо даъвати касе регистратсия мекунед, агарчи шумо команда ҷамъ накардед, вале дар командаи дигаре аъзо мешавед ки ӯро ба кори гуноҳ ёрӣ медиҳед. ӯ аз ҳисоби шумо, аз ҳисоби борҳои харидаи шумо ба таври пирамида фоидаи муфт ба даст меорад ки ҳаром ва ноҷоиз аст. худованд мефармояд: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، یعنی هرگز یکدیگرро ба гуноҳ ёрӣ надиҳед. ногуфта намонад ки агар мустақиман худатон ба чунин ширкатҳо регистратсия кунед ва дар командаи касе набошед, яъне тибқи пирамидаи онҳо амал накунед, бе ягон шарту қайд агар бор харед ё харида ба дигарон фурӯшед, ҷоиз аст. зеро баъзе ширкатҳое аст ки бо регистратсия кардан, яъне бо обуна шудан дар он, нархномаҳо барои тахфиф, яъне скидка мешаванд. валлоҳу аъламу биссавоб.